Я ҳолатам чизе мекунам нороҳатам нада фикри намозомам нада фикри охиратам ҳар шаб мегиранд ҷонма ма чӣ мегум ҷавоба 5 вақт намозе ки қазошон кам да вақти хоб бедор шав бандай ношигр те зиндаи гӯшои карташ навокун барои азона шиниданӣ бедор шав таорат ки намозота хон саф гашда сафи мардои шава на ҷаноза хон бино шавено бино каме варақ биза қирона мустаҳкам бики имона шикан гардани шайтона гӯё бики забона хоно сини таборака баск ғайбатав парто ақората ҷогаи хоба ҷамъ ки ҷош да парто ҷои намоза дастои маъюбта бардор ки искинишон созан дили сиёҳ сафед ки дуо баҳри мусафед ки мусалмонам гуфта бас аки кам хита фиреб ки пага баъди марг мепирсанта сураҳота 4 сура аз ёд тамом медони саде чанд рекота пага баъди марг оё меёванд таҷота баъди ӯ қадар соле ки ёд надошти қиблагоҳта ҳайф маву ту даре пери мухлис ки иқа сол надида будем мо раҳи роста сад ҳайф ки имонмона накадем ист дониста ки рӯзе мемирему мерем просто